Азия Рекорд. Раликама ма шаҳрвандам дар ин ватани обод. Ман мегардам дар ин ватани озод. Умуман ма озодам. Ман дар тозагӣ қарор дорам. хоҳ дар берун бошам, хоҳ дар дуруни хона. Бачаи ҳаёт, бачи хирсандӣ ва рӯзои пасташ фача. Имрӯз пацани ёша теғай дар дасташ фача. Ки ёча бачара через решотка мебина, ё бача ғариб шавай бера имода мебина. Безеб шид вақте ёли ки падар нарасон, ҳама дар расон хӯрока да нарасид. Либосои мактабда ови чашми бачаи фалонӣ имрӯз резон шид. Камбағал хирсандӣ дора, хӯрока арзон шид. Пацанча бепарвоай оташ навелик харичакам. Пир тез-тез нигоҳ мекна акси бачаи ғариб ша. Ватани ма, халқи ма, замини ма, чиха хоксори ки ба меҳнат сум меёвӣ на ба осонӣ. Точкаҳои ҷои наркомано бидак плашад кашид. Раҳмат раиси шарда ира нақша кашид. Скамейкаи ёзи ма шиштагиам фарзанди ма. Качелик дорад тамошо дорум шахрсандама. Чанд сол пеш ай ҷои ами качелики скамейко папироси сухтагӣ меёфтӣ фақат ё укол. Бародари ғарибам шунидести суханома. Ватан дидани биё ҷавоб гимоҳона, биё кайфияти ҷадай, биё бӯи ватана. Исквай ҳар садаватка ҳар я ҳамватана. Агар кӯдаки имада мебидам хешароид, футболист мешидамани ма мардак борид. Кӯдаки имада ҳама ҳарса бидак дига бид пеши гизар. Агарот гараж дафига бид фақат бозӣ сиркинакон бид ё ба ҷо шавак. Пеши домпири ҷой ба ҷои бидак ба ҷо шабрад. Умуман ӯ вақт дига бид бовар ки чӣ чизо бид. Агароти зафари тисишон ранги сизо бид. Ободии Тоҷикистона имрӯз дар чашми ма. Ба ҷои худ наёфтам ҷое чиқае гаштама. Москва ба хичай, Питер ба хичай, Олмон ба хичай, Истанбулу Чин ба хичонан, Тоҷикистон ба хичай. Бародароем зонадан ай мо дуран ғарибан. Орзу доштам ободии Душанберам медидан. Як бори дига то дилай фикра дар нагира. Як бори дига хотире уқамо дар нагира. хидони габон бошар я тоҷик забона. увоам хуни ман ҳамаш бародаромад. барои ватана фидо мекунам ҷону тана. ҳамчу сарбози ватан ҳифз мекунам ватана. гарданам боло када ба фахр мегум тоҷикам. худо ватанам да файзи баракат ҷорӣ кун. барои ватанам фидо мекунам ҷону тана. ҳамчу сарбози ватан ҳифз мекунам ватана. гарданам боло када ба фахр мегум тоҷикам. худо ватанам да файзи баракат ҷорӣ кун. барои ватанам фидо мекунам ҷону тана. ҳамчу сарбози ватан ҳифз мекунам ватана. гарданам боло када ба фахр мегум тоҷикам. худо ватанам да файзи баракат ҷорӣ кун. файзи баракат ҷорӣ кун. Азия Рекорд.